Ана бо яхти дигар, бо яхти дигар. Opel Opel Ашка Караван. Ашка. Ашка Караван. Инам соҳибашон 71 71. Ина солаш некин 2006 75 ҳазор гуфтаса ина. 75 ҳазор 75 ҳазор 75 ҳазор. Подпишитесь, пожалуйста. Вам не сложно, а мне приятно. Как Этим вы обогрев мотивируете зеркал, меня ҳай, выпускать новые и полезные ролики. Кондиционер ҳаст. Ози аусштик приборшон нишон метиҳам. Хайр кунам. Гап нест. Хуб, намудои салом. Шумо бентон ва ҳангоми маъқул шудан сразу ман ба занг занед. Ман агар ки амина фурӯхта набошанд ин Вот соҳибаш, еще видео. фурӯхта набошанд. Может, вам Ман понравится. гурӯҳ метиҳам. Не ки дуҳои шаб бентоне ки вақти хуҷанд киди мувофиқ шавад, илтимос ҳаракат кунед, соатҳои дер нашавад барои занг задан. Барои занг задан дер нашавад ки чор электропакет как штик дорем. Штик прибори мо чанд нишон додост? 245 ҳазор нишон додост. Скорость мехоҳем. 75 ҳазор та гуфтосиям. Намдои салом. Нафаҳмидам. Фаҳмидам, фаҳмидам. Ман специально шоҳи гуфтосигим, мошина гуфтосиям. Шоҳ фуроитон, ин айби худотон. Ман шоҳи лишни гуфтосигим, инҷа бозор. Хайр, кун, хел одамоям бо одамоям бо мехӯранда, кун. Ҷудоан сахт воҳима мекардиги оям. Хайр, фаҳмидам мумкин. Воҳима, воҳима, хайр, ҳеҷ гап не. Майла. Хулас, рафтим гапба. Рафтим гапба. Мо нафуроим, мо нафуроим, мега. Хуб, майла. Хуб, раҳмат. Так, мошин хуб, мошин навбатӣ Ашка Караван 2007 16 783 23 32. 75 ҳазор фисанд савдо мешавад. Хуб, рафтем салом ба. Салони мо чӣ дорем мо? Чор электропакет плюс переключатели боковинка. Переключатели боковинка. Блин, ами одамои легковоянго даргир холостой. Так, 180 та нишон додост. Штик прибор. Так, инҷа чӣ дорем мо? Кондиционер, обогрев зеркал ҳаст. Компютеро ҳамаш кор кардост. Зиҳоб кор кардост инҷо. Рӯған мазаш не дар кушодагӣ, аккумулятор шудост. Байда бемила. Так. Инҷа намудои торпеда, намудои торпеда. Мультируль, скорость механик, скорость механик. Аз бояд мо такрор мекунем маълумотша. Намудои салом. Бахшиш ки инҷа вайде. Инҷа торик ки ҳай ҳам ба сали безеб мефурод. Хай фарқаш не ин чизо. Главное ми видаша бин, то ми видаш лаш мегӯяд, мана ман мегӯяд. Хуб. Ja. Хуб, навдошти. Аз ба маълумоти такрор мекунем. Мотор 1.6 мотор 1.6 2007 вагони 783 23 32 метавонед занг занед, савдо кунед, гиред. Мошини навбатӣ мошини Ашка 1.8 2006 чӣ хеле ки гуфтан мотора, мотори қабурғами дизел гуфтан ина. Хоб бензин будааст, топливо бензин 92 783 23 32 80 ҳазор гуфтасиян савдо мешавад. Хоб рафтем салон ба. Рафтем салон ба. Чӣ дорем? Ду электропакет плюс переключатель, плюс переключатель. Штик бори мо ва чӣ ҳай? 219 ҳазорта нишон додо штик прибор. Инҷо мо чӣ дорем? Инҷо болем. Обогрев сиденья ҳай мана. Обогрев сиденья ҳай, печка ҳай. Кондиционер не, печка ҳаст. Печка ҳаст. Намудои торпеда. Намудои торпеда. Скорость механик. Скорость механик. Ба ина куштим, ҳавз мекушим. Намудои салон. Обед кушам. Не, гап нест, гап нест. Мошини навбатӣ мошини Opel Zafira B 2009 вагони 85 ҳазор сомон савдо мешавад. Номершон ҳозир охири ролик ба охир ба не, ҳамин вай ба ҳоли тарғо мегирем, ҳозир ба банд. Дасташон банд будааст. Ана ҳозир дурнашам нишон медиҳем, дурнаш комфорт гуфтасиям. 5 та баллон нав, значит запаскаош киам нав будааст. Мана. Ҳозир аӯшон сали банд дасташон ҳамана ин оина ба номершон навистик будааст. Так 957 64 64 мана инҷо навистагӣ. 2009 асаби ки вай капот бардоштагӣ ман надидам. Хуб. Мана ин намудои торпеда. Намудои торпеда. Намудои торпеда. Пробегашон 191 ҳазорта гуфтосиян соҳибашон. Хуб, мана намудои салон. Салон тозача бас некин, ҳа? Намудои обшивка. Намудои обшивка. Бинед, дара калон шуда намешад, асбе ки ман ба мезанад, он ба сали видеоҳо качестваши масалан маълумоту пешниҳодаш мехе ҳолада қиинтар. Он ба сахт вай не, хафа намешудагӣ. Так. Хеле ки гуфтем Opel Zafira B 2009 2009 вагонни 2009 вагонни 85 ҳазор сомон савдо мешавад. Савдо мешавад. Барои ҳамин ҳаракати мо ва шумо як бояд дастгирӣ кунтон бо подпискаю мана. Мультируль, скорость механик, обогрев, кондиционер ҳаст, центр замок ҳай, центр замок ду центр замокаш ҳай. 2 центр замок. Так, 191 ҳазорта гуфтан, мана 191 ҳазорта нишон додагӣ. Бо явон номершон такрор мекунем: 92 957 64 64 957 64 64. Масъалаи ҳуҷҷатҳо худо хатам бошад. Метавонед занг занед, савдо кунед, гиред.